хуштарин айёми умрам кӯдакӣ буду гузашт. лаҳзаҳои кӯдакӣ беғамӣ буду гузашт. бозиҳои зиндагӣ ҳаргаҳ дилгирам кунад. бозиҳои кӯдакӣ як дилхушӣ буду гузашт. ҳеҷ гаҳ огаҳ набудам аз ғами давру замон. давр даври кӯдакию баччагӣ буду гузашт. хандаҳои ман кунун олудаи дарду ғаманд. хандаҳои кӯдакӣ аз беғашӣ буду гузашт. медавидам бесабаб дар кӯчаҳо бо баччаҳо. тугмаҳои куртаҳоям кандагӣ буду гузашт. марди солорам зи ҷабри қисматам ноламгаҳе. нолаҳои кӯдакӣ аз содагӣ буду гузашт. нози ман акнун намебардорад касе дар зиндагӣ. кӯдакиям давраҳои эркагӣ буду гузашт.